дуруд ба ҳама. ҳоло асри 21 аст, асри техникаву технологияҳо. имрӯзҳо ҳар яке мо метавонем ба телефони худ наворе гирифта тавассути интернет онро паҳн кунем. баъзан ногаҳон мо чизҳоеро сабт мекунем ки аз ҳақиқат дур менамояд. агар ин ба навор сабт намешуд, ҳеҷ кас бовар намекард. рафтем. пеш аз оғоз кардан мехостам ба шумо як хабари хуш гӯям. мо ба шумо як тӯҳфа омода кардем. ин наушник аз ширкати Xiaomi. шарти озмун бениҳоят осон аст. шумо бояд обуна шавед ва ягон комментария нависед. расо баъди як ҳафта ман ғолибро дар инстаграми худ эълон мекунам. ссилка ба профили ман дар поён низ зикр шудааст. муваффақият. ҳодисаи аҷоиб дар Шри-Ланка. дар вақти суҳбат бо соҳибкор ҷавон мехост чолок буданашро нишон диҳад, то ки ӯро ба кор қабул кунанд, лекин афсӯс. ба ин мард ягон кас ёрӣ расонад хуб мешавад. Ladies and gentlemen, the captain has now turned on the fasten seatbelts. As well, we will land within a few minutes. Approaching for our arrival, we are kindly asked you to adjust your seats and fasten your seatbelt. Please place your head table into the fully upright position, open your window blind and stow your luggage under the seat in front of you. Or in the other hand. медонед кӯдаки кенгуруро чӣ хел қабидан мумкин аст? Марҳамат ҷавоб. вақте ки суръати шамол 40 метр дар як сония мебошад. ин наворҳоро такроран тамошо кардан мумкин аст. дар пирӣ агар ташна монеду ҳолате аз ҷой хеста рафтан надошта бошед, ин саг ба шумо як пиёла чой меорад. дар ҷопон як боғе ҳаст ки он ҷо дар сари ҳар як қадам оҳуҳоро вохӯрдан мумкин аст. онҳо ба одамон хеле одат карданд. ронандаи анбор нохост ба раф расида гузашт ва ба ширкати худ зарари калон овард.
мошин ручной тормоз дорад? Намедонистам. дар ҳафтаи муд ин модел пешпо хӯрд, аммо коре кард ки гӯё ҳамин тавр бояд мешуд. моҳии хира ҳам аз мардак гурехту, ҳам шасташро бо худ бурд. вақте ки мототсикл бе ту хубтар ҳаракат мекунад. раҳмат ки то охир тамошо кардед. бо шумо будам ман Эминов Умед. То бозид.